табибони тоҷик аз афзоиши спина бифида, як навъ бемории модарзодии найчаи асаб миёни кӯдакон изҳори нигаронӣ мекунанд. сабаби гирифторшавӣ ба спина бифида то ҳол таҳқиқ мешавад, вале табибон ба ин хулоса омаданд, ки аксаран ин беморӣ аз норасоии микроэлементҳо дар 4 ҳафтаи аввали ҳомиладорӣ пайдо мешавад. дар ин ҳолат сутунмоҳра нодуруст инкишоф ёфта, дар ҳаромағз захми кушода пайдо мешавад ва ба асаби кӯдак таъсири манфӣ гузошта вайро маъюби якумрӣ месозад. ин беморӣ аксаран дар кишварҳои дар ҳоли рушд аз камғизои хӯрок пайдо мешавад. дар як соли ахир дар Тоҷикистон 225 кӯдак бо ин беморӣ таваллуд шудааст. Это только те случаи, которые были зарегистрированы. ин танҳо оморест, ки беморон сабт шудаанд. шояд онҳое ҳам бошанд, ки ба табибон муроҷиат накардаанд, вале ин рақам ҳам кам нест. бояд онҳо табобат шаванд. ин кӯдакон маъюби дараҷаи якум мебошанд, ки нигоҳубини онҳо бар дӯши ҷомеа ва ҳам буҷаи давлат аст. як омили пешгирикунандаи ин беморӣ истеъмоли кислати фолиявӣ будааст, ки он ба занҳои ҳомила имкон медиҳад то 70% аз вуҷуди ин беморӣ пешгирӣ намоянд. тибқи маълумоти расмии ин беморӣ солҳои пеш мушоҳида мешуд, аммо имкони ҷарроҳӣ ва ошкорсозии он камтар буд. ҳоло ин бемориро табибони тоҷик ҳам дар душанбе ва ҳам дар вилояти суғд ҷарроҳӣ мекунанд. вазорати тандурустии Тоҷикистон ба хотири пешгирии ин беморӣ, ки хатари зиёдшавӣ дорад, ба занҳои қобили таваллуд истеъмоли кислати фолиявиро тавсия додааст. ҳамин фолиевая кислота дар ташаккули найчаи асаб бисёр моҳияти калон дорад. вақте ки ҳамин агар дар организм норасавӣ бошад, ҳатман ба ҳамин беморӣ оварда мерасонад. ин грижа аст. ин грижая дар сутунмӯҳра. ин сабаби асосии ин мана ҳамин. баъд ба дигар нуқсонҳои майнаи сар оварда месозад, ки яке аз сабабҳои маъюбшавии кӯдакони мо ҳам ҳамин аст. нигаронӣ аз афзоиши ин беморӣ дар ҳолест, ки қаблан табибон камхунӣ, қадпастӣ ва лоғарии кӯдаконро ҳам дар истеъмоли хӯроки камғизо медонистанд. ҳамакнун барои пешгирӣ аз ин ва дигар бемориҳои вобаста аз ғизо, ҳукумати Тоҷикистон дар садади омода кардани лоиҳаи қонун дар бораи ғанигардонии таркиби орд аст. баъд аз тасвиби ин қонун, истеҳсолкунандагони орд муваззафанд, ки ба таври ҳатмӣ дар таркиби он микроэлементҳои назири оҳан, витамини А ва B12, ёд, синк ва фолат илова кунанд. дар раёсати хизматрасонӣ ба модару кӯдак гуфтанд, ки ин қонун метавонад аз афзоиши бемориҳои мисли спина бифида ва камхуниву лоғарӣ пешгирӣ кунад. бар асоси омори расмӣ ҳоло дар Тоҷикистон 16% кӯдакон ба камвазнӣ, аз 4 нафар як кӯдак ба қадпастӣ ва 4% дигар ба лоғарӣ мувоҷеҳанд. илова бар ин 28% кӯдакон камхун ҳастанд.